бомбҳои хушаӣ ки дар ҳаво таркида сабаби пайдо шудани даҳҳо бомби хурдтарӣ мегардад, ҳамаро яксара мекушад. Истифодаи онро беш аз 100 кишвари ҷаҳон манъ карданд. ба тавзеҳи қасри сафед, азбаски захираҳои ҷангии Украина барои ҳамлаи ҷавобӣ алайҳи Русия тамом мешавад, Иёлоти Муттаҳида барои фиристодани чанде аз ин нави силоҳ розӣ шудааст. Дар ин бора сухангӯи Шӯрои амнияти миллӣ дар суҳбат бо барномаи телевизионии ABC иброз доштааст. мо ин гулӯлаҳои иловагии тӯбхонаро мефиристем, ки дар онҳо бомбаҳои хушаӣ низ ҳаст. ҳукумати Русия, ки ба истифодаи бомбҳои хушаӣ дар шаҳрҳои Украина айбдор мешавад, ин иқдомро маҳкум кард. ҳомиёни ҳуқуқи башар аз хатаре ки бомбҳои хушаӣ ба ҷони мардум ба вуҷуд меорад ҳушдор медиҳанд. намояндаи демократ Барбара Ли ин нигарониҳоро такрор кард. таркиши ин бомбаҳо якбора сурат намегиранд. кӯдакон метавонанд онҳоро зер кунанд. Владимир Зеленский зимни мусоҳибааш бо шабакаи телевизионии ABC бори дигар ба аҳамияти дарёфти кӯмакҳои байналмилалӣ дар шакли силоҳу муҳимоти ҷангӣ таъкид намуд. F-16 ва ё ҳама гуна муҳимоти дигари зарурӣ ба мо имкон медиҳад, ки барои наҷоти ҷонҳои бештар ва устувор мондан дар мавқеи худ суръати ҳаракатамонро битезонем. интизор меравад дар рафти нишасти НАТО оиди чӣ гуна наздик кардани Киев барои пайвастан ба ин паймон гуфтугӯҳое сурат бигирад.